ассалому алейкум бинандагони гиромӣ, барномаи иттилооти вақт аст аз телевизиони душанбе. манзури шумо дар студия Заринаи Абдураҳмон. таваҷҷӯҳ намоед ба сархати хабарҳо. таъиноти кадрӣ дар сохторҳои вазорати корҳои дохилӣ. Кадрҳои ҷавону варзидаи соҳа дар ҳайати роҳбарии дастгоҳи марказии вазорат ва шуъбаҳои он дар як қатор шаҳру ноҳияҳо таъин шуданд. саҳми бузурги ҷавонон дар ҳаёти сиёсиву иқтисодӣ ва иҷтимоиву фарҳангии кишвари соҳиб истиқлоламон бардошт аз паёми навбатии пешвои миллат ба Маҷлиси олӣ. омодагӣ ба фасли зебои баҳор ва идомаи тадбирҳои ободонӣ дар ин самт маъракаи ниҳолшинонӣ ва гулшинонӣ дар ноҳияи Шоҳмансур бо маром идома дорад. нақши пешвои миллат дар рушди соҳаҳои таҳсилоти ибтидоӣ ва миёнаи касбӣ. идомаи мулоқоти масъулин дар ин самт бо кормандони касбу кори гуногун. 9 январ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо кадрҳои ба вазифаҳои роҳбарӣ дар сохторҳои вазорати корҳои дохилӣ пешниҳод шуда суҳбат намуданд. дар мувофиқа бо президенти ҷумҳурии Тоҷикистон тағйироти кадрӣ дар ҳайати роҳбарии дастгоҳи марказии вазорати корҳои дохилӣ, раёсат ва шуъбаҳои вазорати корҳои дохилӣ дар як қатор шаҳру ноҳияҳо амалӣ гардид. аз ҷумла муовини вазири корҳои дохилӣ, роҳбари дастгоҳи вазири корҳои дохилӣ, сардорони раёсати амнияти дохилӣ, раёсати мубориза бар зидди гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир, воҳиди махсус, қисми минтақавии раёсати корҳои дохилии вилояти Хатлон дар гурӯҳи ноҳияҳои Кӯлоб, ҳамоҳангсози миллии оид ба ислоҳоти милитсия, сардори бюрои миллии марказии Интерпол, сардорони шуъбаҳои вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳру ноҳияҳои Кӯлоб, Абдураҳмони Ҷомӣ, Фархор, Ховалин, Темур Малик, Ҷалолиддини Балхи, Ваҳдат Рудаки, Файзобод, Хуҷанд, Ҷабор Расулов, Бустон, Зафаробод, Ашт, шуъбаҳои вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Исфара, ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, Роштқалъа ва ноҳияҳои Исмоили Сомонӣ ва Шоҳмансури шаҳри Душанбе, сардорони шуъбаҳои раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар нақлиёт дар хати фурудгоҳи шаҳри Душанбе, дар хати роҳи Оҳан ва дар вилояти Суғд аз ҳисоби кадрҳои ҷавону варзидаи соҳа таъин гардиданд. зимни суҳбат бо кадрҳои мақомоти корҳои дохилӣ сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон онҳоро ба хизмати содиқонаю бенуқсон, риояи қонунияту тартиботи ҳуқуқӣ ва оинномаҳои соҳавӣ, тарғиби фарҳанги ҳуқуқӣ дар сафҳои мақомот ва ҳам дар миёни мардум, муборизаи ҷиддию софдилона бо ҷинояту ҷинояткорӣ, бахсу ҷиноятҳои созмонёфтаи фаромилӣ ва гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир аз ҷумла навъҳои синтетикии он ва ҳамчунин ба тарбияи босифати кадрҳои ҷавони соҳа ҳидоят намуданд. таъкид гардид ки дар ҳама маврид манфиати давлат ва мардуми Тоҷикистон, зарурати таҳкими амну суботи кишвар ва таъмини зиндагии орому осудаи аҳолӣ бояд дар мадди аввал гузошта шавад. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 9 январи соли 2026 дар бораи аз вазифаи муовини вазири корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Насимзода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Насимзода Акбар Ғиёс бо сабаби ба нафақа баромадан аз вазифаи муовини вазири корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 9 январи соли 2026 дар бораи муовини вазири корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Холиқзода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Холиқзода Баҳодур Одинахуҷа муовини вазири корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. имрӯзҳо ҷавонони саодатманди ватанамон дар ҳама самту соҳаҳо кору фаъолият намуда бо нишон додани донишу маҳорати хеш дар хориҷ аз кишвар низ парчамбардору номбардори ватани азизамон гардиданд. гузориш дар ин бора омода шудааст. имрӯз ҷавонони мо бо кору фаъолияти созандаи худ дар ҳаёти сиёсиву иқтисодӣ ва иҷтимоиву фарҳангии кишвари соҳиби истиқлоламон саҳми бузург доранд. ҳоло дар кишварамон соҳае нест ки ҷавонон дар он нақши фаъол надошта бошанд. ҷавонони бонангу номуси даврони истиқлол дар пешрафти иқтисоди миллӣ, тараққиёти давлат ва ободии ватани худ саҳми арзишманд мегузоранд. аз рӯзҳои аввали ба даст овардани истиқлоли давлатии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади баланд бардоштани нақши ҷавонон дар ҷомеа, фаъолгардонии мақоми онҳо дар ҳаёти иҷтимоӣ
اجتماعی و اقتصادی کشور تدبیرهای عملی اندیشیده ایستاده است. در این مدت کوتاه وابسته به حفظ حقوق جوانان، جهت حل مسائل مهم حیاتی آنها، اینچنین تطبیق با ثمر سیاست دولتی جوانان یک قطار سندهای معیاری حقوقی و برنامه‌های دولتی قبول نموده موقع جوانان را بلند برداشتند. واقعا دستگیری جوانان و سیاست دولتی جوانان هنوز از زمان آغاز دوران صاحب استقلالی کشور زیر توجه خاصه پیشوای جوانپرور ملت محترم امام علی رحمان و حکومت کشور قرار دارند. این است که دوام بیش از 34 سال صاحب استقلالی کشور وابسته به دستگیری جوانان و سیاست دولتی جوانان یک قطار تدبیرهای تدبیرها و توجه و غمخوری‌های بی‌نظیر از جانب دولت و حکومت کشور یعنی که عملی کرده شدن. البته ببینید که ما شاهد هستیم که در دوام بیش از 13 ساله وابسته به دستگیری جوانان و سیاست دولتی جوانان یک چند سندهای معیاری حقوقی البته در کشور، سندهای زیر قانونی، البته قانونها و برنامه‌های دولتی، البته برنامه‌های ملی، البته استراتژیا و پیش از همه کنسپسیا البته قبول شدن که امروز عملی شده ایستادن. از جمله ببینید که ما خوب اطلاع داریم که هنوز ماه دکبر سال 2021 در تحریر نو قبول کردن قانون جمهوری تاجیکستان درباره جوانان و سیاست دولتی جوانان، البته این یکی از توجهی دولت و حکومت به سمت آینده‌سازی کشور البته جوانان باشد. در دوران سالهای صاحب استقلالی 5 مرتبه برنامه ملی جوانان تاجیکستان، 3 مرتبه برنامه دولتی تربیت وطن پرستی جوانان تاجیکستان، برنامه رشد سلامتی جوانان تاجیکستان، 2 مرتبه برنامه ملی رشد اجتماعی جوانان در جمهوری تاجیکستان، کنسپسیای ملی سیاست دولتی جوانان، استراتژی سیاست دولتی جوانان قبول گردیدند که در مجموع برای تطبیق ثمرناک سیاست دولتی جوانان و برای به هدفهای نهایی سیاست دولتی جوانان رسیدن زمینه مساعده را فراهم آوردند. قابل قید است که در همین راستا کمیته همسالم است در آخر سال آزمون جایزه شجاعت و جوانمردی رو البته اعلان نموده، برگزار نموده. در آن پیش از همه اینه که سربازان و افسران سرسپرده کشور، سربازان و افسران اینه که شجاع کشور البته اشتراک نموده. البته آنها با همون استعداد والای خود پیش از همه با همون کارنمایی‌های بی‌نظیر خود اثبات می‌نمایند که آنها پیرو اصلی محترم پیشوای معظم ملت میباشند. آنها برای حفظ حمایت یک پرچگی مرزبوم کشور اجدادیمان صادقانه و صادقانه کار و فعالیت نموده شدند. پیشوای ملت محترم امام علی رحمان ابراز داشتند که موجودیت حل مسائل حیاتی کودکان و نورسان و جوانان و فراهم آوردن شرایط و امکانات‌های باز هم بهتر تحصیل و کار و فعالیت برای آنها یعنی نسل‌های آینده‌ساز ملت و وطن من بعد نیز چاره‌جویی می‌نماییم. امروز در کالج تکنیکی دانشگاه تکنیکی تاجیکستان به نام اکادمیک محمد اسیمی با تشبوس کمیته اید به تحصیلات ابتدایی و میانه کسبی همایش وسیع کارمندان ساحه تحصیلات ابتدایی و میانه کسبی برگزار گردیده. هدف آن آموزش، تحلیل و شرح و توضیح نقطه‌های اساسی پیام پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان و تطبیق عملی آن در نظام تحصیلات کسبی ارزیابی شد. نقش پیام پیشوای ملت در رشد ساحه‌های تحصیلات ابتدایی و میانه کسبی زیر این عنوان در کالج تکنیکی دانشگاه تکنیکی تاجیکستان به نام اکادمیک محمد اسیمی با تشبوس کمیته اید به تحصیلات ابتدایی و میانه کسبی همایش برگزار گردید. در همایش رئیس کمیته اید به تحصیلات ابتدایی و میانه کسبی ابراز داشت که پیام پیشوای ملت همچون حجت مهم استراتژی سمت‌های اساسی رشد ساحه معارف را معین می‌کند. قید گردید که کمیته اید به تحصیلات ابتدایی و میانه کسبی فعالیت خود را در اساس دستور و سپارش‌های پیشوای ملت و برنامه‌های دولتی به راه مانده جهت بلند برداشتن صفت تحصیلات و آماده‌سازی متخصصان صاحب کسب تدبیرهای مشخص عملی نمود. اظهار گردید که سال 2025 کمیته جهت تحکیم رابطه مؤسسه‌های تحصیلات ابتدایی و میانه کسبی با بازار مهنت و کارخانه‌های 3 ساله چاره‌های عملی اندیشید با مقصد بهتر نمودن زمینه مادی و تکنیکی مؤسسه‌ها، تجهیزات معاصر تعلیمی، خریداری و شرایط آموزش کسب و هنرها باز هم بهتر گردانده شد. فعالیت کمیته در این دوره به تأمین اجرای برنامه‌های رشد ساحه، بلند برداشتن رقابت‌پذیری ختم کنندگان و سهم‌گذاری در رشد اقتصادی ملی روانه گردید. سپس رهبران یک قطار مؤسسه
муассисаҳои таълимии таҳсилоти ибтидоӣ ва миёнаи касбии мамлакат суханронӣ намуданд. Зимни ҳамоиш иштирокчиён оид ба масъалаҳои татбиқи амалии нуктаҳои паёми пешвои миллат дар фаъолияти ҳаррӯзаи муассисаҳои таҳсилоти ибтидоӣ ва миёнаи касбӣ, баланд бардоштани сатҳи касбияти омӯзгорон ва таҳкими заминаи моддиву техникии муассисаҳо табодули афкор намуданд. Дар фарҷом таъкид гардид, ки натиҷаҳои ҳамоиш барои боз ҳам такмил додани фаъолияти соҳа ва иҷрои босамари дастуру супоришҳои пешвои миллат заминаи мусоид фароҳам меоранд. ҷиҳати ба шаҳри сабт табдил додани пойтахти азизамон шаҳри Душанбеи навбат роҳбарият ва кормандони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Шоҳмансур дар хиёбони Рӯдакӣ ва дигар маконҳои ноҳия шумораи зиёди дарахтони серенаи ороишӣ ва магнолияро шинониданд. Бояд гуфт, ки маъракаи ниҳолшинонӣ дар доираи дастуру супоришҳои бевоситаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва иқдоми рӯи дастгирифтаи раиси шаҳри Душанбеи муҳтарам Рустами Эмомалӣ роҳандозӣ шудааст. дар доираи ҳидояту роҳнамоиҳои бунёдкоронаи пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо мақсади дар сатҳи баланд таҷлил намудани 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳамчунин баҳри сабзу хуррам нигоҳ доштани кӯчаву хиёбонҳои пойтахт бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе дар хиёбонҳои Рӯдакӣ, Мирзо Турсунзода ва кӯчаи Бухоро бо иштироки муовини раиси шаҳри Душанбе Толиб Раҳимзода, роҳбарият ва кормандони ноҳияи Шоҳмансур маъракаи ниҳолшинонӣ баргузор гардид. зимини оғози корҳои ниҳолшинонӣ ҳозирин қайд карданд, ки дар асоси дастури супоришҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бояд ҳар як сокини пойтахт дар ободонию сабзкорӣ саҳми арзанда ва намоён гузорад ва барои беҳтар гардидани вазъи экологӣ, пешгирии эрозияи замин ва баланд бардоштани ҳусни зебоии ноҳия талош намояд. ҳамзамон дар маъракаи ниҳолшинонӣ, ки чандест дар ин хиёбони марказӣ ва дигар маконҳои ноҳияи Шоҳмансур ҷараён дорад, шумораи зиёди дарахтони серенаи ороишӣ ва дарахтони магнолия шинонида шуда. инчунин дар масоҳати 500 метри мураббаъ мавзеъҳои хиёбони Рӯдакӣ барои майсазоркунӣ омода карда шудааст. барои дуруст нигоҳубин кардан ва парвариши дарахтон аз ҷониби роҳбарият ва масъулин дастури супоришҳо дода шуд. ноҳияи Шоҳмансур яке аз навоҳиҳои марказии пойтахти кишвар шаҳри Душанбе ба шумор рафта, барои пайваста сабзу хуррам нигоҳ доштани кӯчаву хиёбонҳои он ҳар яки мо бояд саҳмгузор бошем. ҳамзамон ба масъулини раёсати истифодабарии роҳҳои ноҳия супориш дода шуд, ки барои нигоҳубини ниҳолони шинонидашуда масъулияти ҷиддӣ зоҳир намуда, ҷиҳати рушду ободии ноҳия талоши ҳамаҷониба варзанд. дар ин рӯз дар қисмати дигар кормандон ба дарав намудани майсаҳои атрофи роҳ машғули кор буданд. ёдовар мешавем, ки мақсад аз баргузории маъракаи ниҳолшинонӣ ва чорабиниҳои ободонӣ дар ноҳия пеш аз ҳама зиёд намудани дарахтони ороишӣ, беҳтар гардонидани фазои экологӣ, инчунин зебо намудани хиёбону маҳаллаҳо ва саҳмгузорӣ дар амалӣ намудани сиёсати экологии ҳукумати мамлакат мебошад. нашраи бо нуфузи байналмилалии сайёҳӣ Lonely Planet ҷумҳурии Тоҷикистонро ба феҳристи 25 таҷрибаи беҳтарини сайёҳӣ дар соли 2026 ворид намуд. дар яке аз бахшҳои ин нашрия ба сайёҳон тавсия дода шудааст, ки аз манзараҳои дилрабои кӯҳӣ, табиати нотакрор ва меҳмоннавозии самимии сокинони маҳаллӣ баҳра бурда, таҷрибаи сафар ба Тоҷикистонро ба сайёҳати хотирмон ва илҳомбахш табдил диҳанд. нашрияи Lonely Planet тақрибан 6 миллион нусхаро фаро гирифта, нишонаи нуфузи васеъи он дар соҳаи рӯзноманигории сайёҳӣ арзёбӣ мегардад. бознашри мақола марбут ба Тоҷикистон тавассути расонаҳои байналмилалӣ дар мисоли CNN таваҷҷӯҳи ҷомеаи ҷаҳониро ба иқтидори сайёҳии кишвар ҷалб намудааст. эътирофи байналмилалии Тоҷикистон дар самти сайёҳӣ башоратдиҳандаи табиати ғанию нотакрор, таърихи фарҳанги кӯҳан, меҳмоннавозии мардуми тоҷик ва нишондиҳандаи самараи сиёсати хиратмандонаи роҳбарияти мамлакат дар самти рушди устувори соҳаи сайёҳӣ, ҳифзи мероси фарҳангӣ ва муаррифии шоистаи Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ мебошад. бинандагони азиз, ба саҳифаи варзишии барнома таваҷҷӯҳ намоед. мусобиқаи анъанавии зимистона оид ба футзал барои дарёфти ҷоми Александр Кирсанов дар Душанбе ҷамъбаст гардид. Кирсанов собиқ бозингари машҳури дастаҳои Помер, Вахш ва Ирригатор буда ҳамасола мусобиқаи хотиравияш доир мешавад. дар мусобиқаи собиқадорон дастаи Вавилон ғолиб омад. Ёсин сохтмон медалҳои нуқра ва тими Фирдавс нишонҳои биринҷиро соҳиб шуданд.
эҳсони панҷшанбе ва шервони мабадшои фаъолияти варзишии худро дар хориҷи кишвар идома дода ба дастаи Теренгануи Малайзия пайвастанд. эҳсони панҷшанбе ки аз соли 2016 инҷониб дар 67 вохӯрӣ ба майдон баромада 8 гол ба самар расонидааст. шервони мабадшои бошад аз соли 2018 ба ҳайати тими миллӣ даъват гардида дар 39 бозӣ 13 гол ба номаш сабт намудааст. варзишгарони тоҷик соли 2025-ро бо дастовардҳои назаррас ҷамъбаст намуданд. 3 медал дар чемпионати ҷаҳонии ҷудо, 2 медал дар чемпионати ҷаҳонии бокс, 8 медал дар бозиҳои ҳамбастагии исломӣ, муваффақияти варзишгаронамон дар бозиҳои осиёи наврасон ва бозиҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил миёни наврасон муҳимтарин дастоварди соҳаи варзиши кишвар дар соли рафта мебошанд. бинандагони гиромӣ, инҷо расидаем ба фарҷоми барномаи иттилоотии вақт. Хайр, саломату сарбаланд бимонед.